маълумоти ҷолиб дар бораи клиптаронаи дар шоу барномаи Шабоханг бо Парвиз Юсуфи. Шабоханг дар ютуб канали Юсуфи Тюб. салом дӯстони азиз, меҳмони навбатӣ дорем. Фарахманд Каримов аст. фикр мекунам як суҳбати хубе меороем. ҳарорати бадан надоред? дар барномаи Шабоханг мо атрофи як таронае ки Фарахманд саройдааст. таронаи борон-борон. Борон-боронам нами борон, гирён нолон абри баҳорон. борони ман борони сунъӣ аст. ҳамин нақшро шумо бозӣ мекунед ё не? Акун ин хайна 3,5 миллион биёра, 3,5 миллион биёра. Я фикр мекунем. Асам дели кайфи то. На ақл дори, на тамиз. салом дӯстони азиз, ин барномаи Шабоханг аст. мавсими нав. ин лаҳза шумо моро тамошо кардаед шудаед аз ютуб канали Юсуфи Тюб. ва албатта дӯстони азиз, мо дар мавсими нав меҳмони навбатӣ дорем. ин ҳам бошад ҳунарманди бисёр шинохта, ҳунарманди бисёр боистеъдод, ки тавонист дар муддати кӯтоҳтарин дар дили миллионҳо ҷавонон ҷой гирифта бошад. Фарахманд Каримов аст. ин лаҳза меҳмони мо. хуб, Фарахманд, хушомадед мегӯем шуморо. хуш бошед Парвизҷон. Сараввал салом арз мекунам ба шумо ва ба кулли тамошобинони барномаи Шабоханг. ҳар яки шумо рӯзи хуше дошта бошед. марҳамат, имрӯз мо дар хизмати шумо. фикр мекунам як суҳбати хубе меороем. ман ҳам умедворам як суҳбати хубе дар барномаи Шабоханг бо шумо ва инчунин бо тамошобинонамон дошта бошем. умуман Фарахманд, табатон чӣ гуна аст? чӣ ҳол доред? тавон шукри худо хуб аст. имрӯзҳо новобаста аз бемориҳои ҷаҳонӣ ҳарорати бадан надоред? не, новобаста аз гӯем проблемаҳои глобалии ҷаҳонӣ, имрӯз шукри худо, шукри тинҷӯи оромии ватан, гӯем табамон болидааст. шукри худованд. хуб, тамошобинони азиз, нафаре ки моро тамошо карда истодааст, дар барномаи Шабоханг мо атрофи як таронае ки Фарахманд саройдааст, атрофи ҳамон ҳарф мезанем. ва ин ҳам бошад, шумо медонед дар бораи кадом тарона? таронаи борон-борон. бошад ки дар оғози барнома Фарахманд нахуст бо садои зиндааш анамон таронаро сарояд ва баъдан дар бораи клиптарона, дар бораи суруд ҳарф мезанем. борон-боронам нами борон, гирён нолон абри баҳорон. ғамгин ғамгин хотиразорон. замин ҷудост, мо ҷудо дар ғами ёрон. чӣ гап? тинҷи аст? медонӣ чӣ? ман дигар лоиқи ту нестам. чӣ? нафаҳмидам. маро фаромӯш кун. صدا کرد دل سنگی مرا آبو ادا کرد دل سنگی مرا آبو ادا کرد دلهای این دوا در چالش افتاد هر آن کس که مرا از تو جدا کرد هر آن کس که مرا از تو جدا کرد. باران باران
غمگین خاطر از آرام زمین جدا سما جدا در غم یاران باران بارانم نمی باران گریان نالان ابری بهاران غمگین غمگین خاطر از آرام زمین جدا سما جدا در غم یاران نداری یک نفسی آرام خطا رفتی چرا گفتی که دیگر عشق نمیبادم باران بارانم نمی باران گریان نالان ابری بهاران غمگین غمگین خاطر از آرام زمین جدا سما جدا در غم یاران خاطر از آرام زمین جدا سما جدا در غم یاران камила чихта азоб метӣ бас будагист барои чӣ намегӯӣ наметавонам гуфтам наметавонам хайр ту натоне гуфта ман мегӯм ту ором шав гирья накун шуд бас бас خیلی ترانه زیبا خیلی آهنگی جذابی است. من فرحمند من بسیار میخواستم در آغاز برنامه پس از همین ترانه رو شنیدن من میخواستم از تاریخ همین ترانه حرف زنیم از تاریخ همین ترانه یادآوری کرده باشیم. چگونه شد چی سبب شد این ترانه روی کار آمد یعنی تولید یافت و منظور محبانتان گردید؟ راستی وقتی که ما از پای آماده سازی برنامه کنسرتی نوبتی بودیم با ما لازم بود یک چند صورت‌های عاشقی ایجاد کنیم. چنانه که شما میدانید با مرکز پرودوسری پنشیر میدیا برادر عزیز ما المراد مخصوموف طول 3 سال است که همکاری میکنیم. عموما پیش از ایجاد هر ترانه هر سرود ما با موافقه میآییم مصلحت یکدیگر رو میگیریم. یک وقت در تلگرام یک سرود رو روان کرد یک ترانه ایرانی رو گفت که یک بار گوش کن بعدم گوش کردم و بعد زنگ زدم گفت که بسیار با درد خوانده است در همان رویه‌ای که تو میخوانی و پای دیواری گویم اساس همین سرود تقلید از همان سرود است. یعنی تولید یافت پس از شنیدن ترانه ایرانی؟ بله. یا شما آهنگش رو گرفتید؟ نه آهنگش رو گرفتیم راستی گپ کمتر سایقل دادیم بعد دیگر گویم رویه های خود در آوردیم یعنی شما دیگرگونی وارد کردیم و وقتی که آهنگ آماده شد بعداً با استاد وزرخش روان کردیم متنش رو نوشتن یک با ایده خود نوشتن ما راستی گپ نگفته بودیم که مثلا یا باران کنید یکان موضوع رو نگفته بودیم با ایده خود نوشتن خوب تولید شد. خوب فرحمند ترانه ایرانی که شما گوش کردید بعد از آن یعنی ترانه باران تولید شد بسیار مانندی دارد؟ ممکن مانندی داشته باشد راستی آهنگش یگان
вақте ки муаллифи ҳамун таронаи эронӣ сурди шуморо гӯш мекунад, оё мефаҳмад ки он тарона аз бале, ин ягон ҷои рустӣ надорад. иҷозат пурсидед? На, иҷозат пурсидагӣ нестем. Мо гӯем ба онҳо алоқа надорем. Аммо фикр мекунам ки хуб қабул мекунад. Хуб, яъне бисёр ба дараҷаи олисавидаги ҳастед. Умуман Фарахманд, шумо дар ҳамин сола барномаи консертии худ таронаи Борон-Боронро сароидед. Ғайр аз таронаи Борон-Борон боз чанд таронаи нав буд? Ростӣ дар ҳар як барномаи консертӣ ман на кам аз 10-12 суруди нав омода мекунам. Махсусан дар имсола консерт? Дар имсола консерт 12 суруди нав буд. барои чӣ аз байни 12 суруд шумо махсусан таронаи Боронро интихоб кардед? Барои сабти клип? Ин идеяи продюсер буд аллакай. Ин идеяи продюсер? Бале. шумо розӣ шудед? Бале. Вақте ки идеяро пешниҳод кардан, гуфтан фалон нафарон нақшбозӣ мекунанд, нақш масалан сценарияна хел мешавад. Ва ман писанд омад, қабул кардам. Яъне ин шеър аз устод Озарахш аст? Бале. Оҳанг аз худи шумо? Сайқали ман, бале. Бале. Оҳанг аз худи Фарахманд аст. Муаллифи сценария ки аст? Муаллифи сценария рости гап Элмурод Махсумов, продюсери мо, ва намедонам боз бо чӣ бо ҳамон нақшофарандагони ҳамин клип ба фикрам ба як маслиҳат карданду фикр мекунам ҳамин чиз, ҳамин сценария рӯи кор омадаст. Дар клиптаронаи Борон-Борон ду ҳунарманди маъруф, яке Сироҷиддин Ғафурӣ ва дигаре модел духтари тоҷик Камила бозӣ кардааст. интихоби ҳунармандон аз ҷониби Фарахманд буд ё ин ки аз ҷониби Элмурод Махсумов? Рости гапро гӯям, Парвизҷон, баъд аз омода шудани мусиқӣ он тарафаш дар зиммаи продюсер буд, дар зиммаи режиссер. Фарахманд инҷо ягон чӣ надорад, фақат мерад месарояд. Биёед Фарахманд, хуб, яъне интихоби ҳунармандон ҳам, идея ҳам ҳамаш аз ҷониби маркази продюсери Паншер Медиа, хосатан Элмурод Махсумов. дар бораи Борон ҳарф задем, дар бораи Бороне ки Фарахманд дар таги Борон чӣ қадар чанд вақти худро сарф кард, яъне чанд соат сабт кардед? Шумо медонед, вақте ки мо оғоз кардем сабти гӯем ҳамон нақши маро гӯем дар зери Борон, соат аз 12 шаб гузашта буд. Яъне пас аз соати 12 шаб? Пас аз 12 шаб буд ва ҳаво аллакай гӯем ба салқинӣ гузашта буд. Яъне камтар сардча буд? Сард буд, бале. Вақте ки даромадам дар гуфтам рӯзи борон бориданро интизор будед? рӯзи сценарияи тарона умуман ба ғайр аз нақши ман он боронҳое ки дар клип омадааст ҳамаз борони, бале, ҳамаз борони ҳақиқӣ аст. Аммо вақте ки борони ман борони сунъӣ аст. Онро бо медонед қариб 13 тонн об мо истифода кардем. тӯли қариб 2-2.5 соат фақат борон мезад, ман мехондам. Дар клиптаронае ки Фарахманд ана ҳамон ҷо бо як машаққат борон-борон гӯем месарояд, он борон-борони сунъӣ будааст. Ва ман дар YouTube як комментро ҳам хондам ки ин бача дар зери борон касал нашуда бошад. Рости худам тарсида будам. Вақте ки буд кардем, тамом кардем сабтро, дӯстон ҷамъ шуданд ва гуфтанд инро бояд зудтар хуш кард. Ҳама ҷо тар, либосҳо тар, ягон чӣ нест. Баъд гирифтем либосҳоро иваз кардем. Чӣ кардем? Баъд дӯсто вай карда чӣ кардан, хавотир шудам ки бо пагоҳ касал нашавӣ. Худи ростам худамам тарсидам. Рафта ана чун рӯсо мегӯям ванночка карда пойҳоро дар об гирад. Бале, пешгирӣ кардем. Не, худо ба шукр вақти сархесем не аллакай. Бечора Фарахманд дар давраи анамин коронавирус бошад ҳам дар зери борон 2.5 соат барои мухлисонаш суруд хондааст. Ин ҳам бошад борони сунъӣ. Барои як Фарахманд зиёда аз 13 тонн об сарф шудааст дар ин клип. Инро бояд гуфт. Хуб, чуноне ки медонем дар давоми 2 ҳафта клиптаронаи Борон дар шабакаи иҷтимоии YouTube зиёда аз 500 000 тамошобини худро пайдо кардааст. Ва инчунин дар комментҳо бисёр комментҳо буданд. Ман якояк зиёда аз 700 коммент буд. Ман якояк ҳамаи комментҳоро хондам.
ҳамаи комментҳоро ҷамъ кардам. Як чиз аст. Давоми клип кай мебарояд? рости давоми клип аллакай мо гӯем сценарий омода аст. нақшофарандагон ҳамон нақшофарандагонанд ва дар қисми дуюм боз зам мешаванд дигар. Яъне васеътар мешавад? бале, аллакай мавзӯъ камтар рӯ ба дигар рӯ ҷониб мениҳад ва ман гуфта наметавонам ки дар дуюм қисм чӣ мешавад, аммо ҳаминро гуфта метавонам ки мо аллакай омода гаштаем барои сабти қисми дуюми ин клип. бисёр нафарон ҳам пурсиданд ки ин клиптарона умуман дар клиптаронаи Борон камтар сценария нофаҳмо аст, яъне духтар чиро гуфтан мехост ба писар аммо нагуфт, клиптарона тамом шуд. Метавонед гӯед ки ин клиптарона чанд серия давом мекунад? яъне чанд қисм мешавад? айни ҳол ду қисм аст, дар нақша ду қисм аст, аммо бо баъзе аз гӯем нақшаҳои эҳтимолӣ мумкин то се қисм равад. дар умум яъне дар се қисм ин клиптарона яъне маънои пурраи худро пайдо мекунад. мумкин дар дуюм қисм аллакай пайдо кунад, мумкин дар сеюм қисм. ним миллион нафаре ки тамошо кардед, шояд бисёр нафарон нафаҳмиданд маънои клипро. шумо интизор бошед қисми дуюми клиптаронаро. пас дар қисми дуюм шумо мефаҳмед ки он духтар чӣ гуфтан мехост ва он бача чӣ дарде дошт. умуман ҳамааш умедворам фаҳмо мешавад. бале. хуб, дӯстони азизу арҷуманд, шумо моро ин лаҳза тамошо карда истодаед. мо дар рестабари мафия қарор дорем ва ин барномаи Шабоханг аст. این چیزایی که میخپی و رفت اسمش نگوش سلاموش میشه آتا این میغالت ما دتال ایرا میگیریم آتا تو میگردی نمیخیر تو میسیده پروسنتلی یا که بعد گشتن هم میغالت میشه میسوه گردی بله نجوش دفت یو بچی مالدیس کلیبی فراهمان 100,000 نغالته بود کلیب با مهر مرا نگو کن فهمیدی؟ اگه مهر محبت روی ما با مهری رامنست هایی نه که میگم که این کلیپ دکو همه چیزی زورش ده چیه که وقتی که در کینوی یا که تئاتر دکو تئاتر کمتر مشکلی داره که نپرمیر میبروی باید همون سخن بگیده باید همون لحظه بگیده خیلی کینو در نشد با اتمه نمیکنن خیلی که شده وقتی پیلیون کبودی دیگه کلیپ چونی چیکار ایده فهمیدی؟ این همی استکان همه گیری میگی با اقلاجون های میگی رفته استای وجود همه چی می آوجب چی باید باز کلیپ در همه جای زورش میدونی در چیه همه نه ساعتای 3 میشه 4 میشه کو بچه های خیلی زفتر کدگی نیستن و کیف هرد مونده بله زویدت موچ بازی کو این بچه های هستن کو خیلی که ممکن که تربوز خوردگی نه نه که بازی ناو سیزونی تربوز ناو شید است کو واه تربوزی با مزه بوده تو کردای مرا دیوانه نگی دختر قدمی قربان راست کرده است بیا درواز میره جانانه نمی درخت هم خیلی اومده هم خیلی اصلا نکنی نکنی سال میگی آب دختر مرا کنه یا برگه رفته یا برگه رفتیم که به جو تا به اما اوکا جو تا به حرکت дӯстони азиз, ин буд як лаҳзае аз рафти наворгирии клиптаронаи
борон. мо қарор дорем дар рестабари мафия клуб. Вано гуфта намонем ҳамкори барномаи мо мағозаи либосҳои мардонаи асл. Хуб, Фарахманд хаста нашудед? На, давом медиҳем. Хуб, набошад давом медиҳем. Ман бисёр мехостам дар ҳамин барнома аз Фарахманд пурсон шавам лаҳзаҳои бисёр хотирмони биёед аз лаҳзаҳои мушкил сар кунем. лаҳзаҳои мушкилтарин дар рафти ба наворгирии клиптаронаи борон кадом лаҳзаҳо буд? Мушкилтарин медонед, рости гап лаҳзаҳои мушкилтарин, яке аз лаҳзаҳои мушкилтарин он буд ки ман рости гап дар он ҷо ҳузур надоштам, аммо аз рӯи нақли режиссёр вақте ки ҳамон гӯем пикникро лавсториро гӯем ба навор гирифтанӣ мешаванд, чӣ хел мешавад ки ҳангоми навор дар ними навор дар дашти гӯем дидагӣ бошед, дар ҳамон дашти кушо дар ними гуфтан ҳангоми саб чӣ хел борон борид, борони сахт якбора борид, гуфтан аз ҳамон ҷо чанд қадар мошиноямон дур буд, то ҳамон ҷоя рафтем. яке аз ин ва яке аз дигараш, яке аз лаҳзаҳои душвор негӯям, хотирмонаш барои ман он буд ки вақте ки борон мезад, борони сунъӣ мисли борони оддӣ хеле майда нест, калон аст, хеле одам худашро идора карда наметавонад. баъд борон боридост, хай ба навор рафтост, матор борон, режиссёр аз тараф ин тараф медовад, ба навор гирандаҳо иса хеле кун, хай хонда истодам ки тамом шуд. Вақте ки ҳаракат мекунӣ, борон зада истодааст, дар зери борон як ҳарорати бадан ҳарорати худро нигоҳ медорад, аммо вақте якбора ҳамон об гӯем қатъ мешавад, якбора хунук мекунад. бале вақте қатъ шуд, хеле дар замин дар охири чиам хеле нишастам ки қатъ шуд, стоп кадр шуд, хестам ҳам хирам мекардам, ях кардам, ба тарафи ҳамон чӣ рафтам. баъд як наворгиранда Аслиддин аз пешам омаду, акай бекстейҷро сёмка карда истода буд. Акай Фарахманд, аку ба забони рӯз ашӯниё чихе? Ба забонам ягон чӣ омад, гуфтам ашӯниё безеб гуфтам оз усура. баъд омадаем чӣ кардем, ҳамон ҷо баъд аз ҳамон вақте ки баромадам, як ҳиссе гӯем як хунукӣ буд, як чӣ хел ҳиссе буд ки аз хотирам фаромӯш намешавад, ҳамон баданамро чӣ ҳиссе фаро гирифт. Хуб, Фарахманд инҷо гуфт ки ин барнома, яъне қисми дуюми клиптаронаи борон, яъне ҳунармандҳои дигар ҳам ворид мешаванд, яъне нақш меофаранд. Маълум аст кадом ҳунармандо? Маълум аст, аммо намегӯям. Барои чӣ? барои он ки як сюрприз аст барои мухлисони азизам. Ман умедворам ягон ҳунармандои бисёр шинохта. Бале, албатта ки шинохта. Ҳунармандои шинохта. Биёед Фарахманд ин тавр мекунем. ба як нафар аз ҳамкасбонатон занг мезанем ҳозир ва хоҳиш мекунед ки дар қисми дуюми клиптаронаи борон нақш офаранд. яъне шумо пешниҳоди нақш офарӣ ба яке аз овозхонҳо, ба яке аз ҳамкасбони худатон мекунед. ба дӯстонам занг зана намешавад? Не, дӯстои шумо ба тамошобинон шояд нашиносанд, яъне овозхонҳоро бисёртар мешиносанд. ягон овозхони машҳуре ки ҳамагон шиносанд. Ки занг занем? занг мезанед, мегӯед ки занг мезанам, мегӯям ки дар қисми дуюми барнома, яъне дар қисми дуюми клиптарона мехостем шуморо даъват кунем. агар ва қабул кунад ба чӣ мешавад? агар ки қабул кунад, шӯхӣ аст мекунем? Не, бошад ки дар қисми дуюм бозӣ кунад. ин ҷо як чӣ аст ки аллакай ягон нақш меёбем барояшон. бед набошад, хел мекунем. занг мезанем ба ягон ҳамкасби мо, қабул кард ё ки накард, баъд мегӯем ки дар барнома месанҷем. бале, кард накард, хулосаеро гирифта мегӯем ки дар барнома аст. мешавад? яъне ба кӣ занг мезанед? бед ба ягон боноҳо ё ин ки ба мардҳо? Фарахманд ҳозир контактро мебинад ки кадоме аз овозхонҳо рад карда наметавонад. бед ба ҷаҳонгир занг мезанем. ба ҷаҳонгир зарипов. пеш аз занг задан ман мехостам аз шумо фаҳмида бошам ки ба фикри шумо ҷаҳонгир розӣ мешавад ё рад мекунад? расти намедонам.
агар ягон кас ба ман масалан гӯяд ки дар қисми биёед дашад фарз кардем яке ҷаҳонгир зарипов ба шумо занг зад гуфт ки дар клиптаронаи ман бояд нақш офарӣ розӣ ҳастӣ яъне розигии шуморо мепурсад шумо розӣ мешавед фикр мекунам агар ман дар ҳамин гӯем вазъият бошад қисми аввалаш баромада бошаду дар қисми дуюм уже маълум аст давомаш чӣ мешавад ва фалон нақшро гӯяд ман донам ки масалан чӣ мешавад фикр мекунам ман қабул мекардам чун ман қариб 6 сол дар театрам кор карда будам яъне Фарахманд актёри хуб ҳам ҳаст барои ҳамин агар ки ягон филм пешниҳод бошад Фарахманд актёри хуб аст бед ба ҷаҳонгир занг мезанем бед Фарахманд ин тавр мекунем ҳам ту занг мезанеду ҳам ту салом ака ман шуморо ба клип даъват мекунам не занг мезанед мегӯед ки дар қисми дуюми клиптарона ба як нақши манфӣ як ҷавони бад як ҳунарманд намеёбед аниқ рад мекунад аниқ месанҷем ба ҳар ҳол месанҷем худи ҳозир ҷаҳонгир зарипов чӣ мегӯяд бале мо бояд шунавем чӣ мегӯяд ба ман ҳам бисёр ҷолиб аст ки яке аки ҷаҳонгир аз ман манзарат бипурсам аз шумо аз гуноҳи мо гузаред ин барнома аст тамошобини азиз шояд дар қисми дуюми барнома шумо дар клиптаронаи Фарахманд ҷаҳонгир зариповро бинед намебарда зарипов ассалому алайкум раҳмат акам чӣ хел шумо саломатиё хуб ҳамасоз кадом шамоло ҳами ҷа шиштем ҳозир режиссёри як режиссёр қати шиштем ака ҳамин ҷа ҳамун клиптаронаи борон-борони мо буд ку ҳамуна мо қисми дуюмеша маслиҳат карда истодем инҷа як пешниҳод шуд ки як нақши манфӣ аст пешниҳод ба ҷаҳонгир зарипов ки оё ба ҳамин пешниҳод чӣ мегӯяд ҳамин нақшро шумо бозӣ мекунед ё не акун ин бача من همین کلیپ‌های خودم با می‌بینی که بازی میکنم خیلی روله بلاوی با بازیدن هست خیلی اگر ما سخت توری گشته باشیم هوای رول با لکن ما شما با نگفتن نمیتونیم شما بکنیم ما همین رولی که رولی خیلی نباشد نباشد اکن اینجا همین نقش منفی رولی ناز نه رولی ناز نه бачаи арӯсбозе бозӣ мекунед фай будааст короче нози нақша пешниҳод кардосан ин як бачаи чӣ будааст бачаи арӯсбозам хеле гуфтесан бачаи арӯсбоз духтарбоз ака ҷаҳонгир ҳазор раҳмат не ман ҷавоби шумо қабул кардем ҳазор раҳмат мо айни ҳол гап нест ҳазор раҳмат акем барои раҳмат барои қадрдонитон раҳмат айни ҳол мо бо парвиз юсуфӣ дар барномаи шабоҳанг як гӯем як шӯхиро пеш кардем ки дар бояд ман ба ягон ҳамкас бам занг зарам гӯям ки ҳам хеле нақш бозӣ мекунад ё не шумо гуфти гапо аз санҷиши мо гузаштед саломат бошед ҳазор раҳмат сипос ба ҷаҳонгир зарипов сипос мегӯем барои қабулашон саломат бошед ҳазор раҳмат ман мехостам як қарсак ба ифтихори ҷаҳонгир зада бошем аз имтиҳон гузаштан сипос мегӯям агар моро тамошо карда истода бошанд акаи ҷаҳонгир барои қабулатон насиб дар қисми дуюм мо шуморо интизор ҳастем хуб Фарахманд ман яъне режиссёри қисми дуюм ҳам шудам як ҳунарманд ба шумо пайдо кардем Фарахманд медонед боз як ҳунарманди дигар аст боз як пешниҳоди дигар дорам яке аз ҳунарманд яъне ҷаҳонгир зариповро мо розӣ кардем яъне ҳунарманди навбатие ки ман пешниҳод мекунам розӣ карданаш на он қадар осон аст ман намедонам Фарахманд розӣ карда метавонад ё не ин ҳам бошад як аз наисте ки исмат Фарахманд Каримов дар ягон клипш даъват кунад чанд сумае ана ин мега кеку ана Фарахманд Каримов ҳамун каро чӣ карад мега даъват кунад дар клипш мега чанд сумае
خیلی 3.5 میلیون بیاره 3.5 میلیون بیاره یا فکر میکنیم آنها اگر که کلیپ 3 مینوت یا 4 مینوت باشه اگر که 4 مینوت باشه 4 میلیون میشه این مرحمت زکات کنیم اگر ما تیار مثلا بگم ما پلا پیشکی میگیرم میخرم میچارم میگردم خیلی اگر بکشتم نصیب چونانه که شما دیدید انا همین هنرمند در قسم دوم یا که در قسم سوم باشد در کلیپتارونای فرحمند انا همین قدر مبلغ را طلب کرد. فرحمند چی میگوید؟ راستی گپ ما قدر مبلغ نداشتیم. اکجا اگر باید تماشا داشته باشید التماس کمتر دیگه همین نقطه فراریم و بچه موی دعوت بکنیم. دیده جهانگیر ظریف راضی شد شما هم راضی میکنیم. خوب فرحمند اگر امیدوارم در قسم دومی کلیپتارونای بورون اگر جهانگیر ظریف و این برادر ارجمند یک بلاگر بسیار شناخته اگر نقش آفرند من امیدوارم در مدت خیلی کوتاه کلیپ دوم قسمش هم زیاده از 20 میلیون پراسماتر میگیره در یوتیوب. خوب من فرحمند من میخواستم در آخر برنامه باز یک سوال بسیار کوتاه داده باشم. با فکر شما سبب اینقدر شهرت یعنی در مابین 2 هفته زیاده از 0.5 میلیون تماشابین پیدا کردنش در چه است؟ نمیدونم راستی گپ هر آن مهنتی که هر آن ایجادی که همه آن تلاشی که ما میکنیم برای تماشابینای ما برای مخلصای عزیز ماست. چون میدونید بعضا وقت اصلا هر سرود برای ایجادکار برای صنعتکار تمام سرودهایش عزیزند چون با زحمت ایجاد میشود. راستی بعضا وقت چون این حالتهای میشوند که وقتی که بعضی سرودها را ایجاد میکنید پیشکش مخلصان میگردونید امیدوار هستید که مثلا یک گویم شکر شامتی خودم میواد همین سرود اما نمیگویم نه چندان پسند میوید. وقتی که یک سرود رو ایجاد میکنید پیشنهاد میکنید برای مخلصان و امیدوار هستید که آن سرود گویم بسیار پسند آنها میوید اما این خیلی نمیشود. اما بعضا وقتا میشود که با یک طبع خوش مثلا یک سرود رو میخونید پیشکش تماشابینان میگردونید که با طرز غیر چشمدوش یک گویم تماشابینی بسیار خود را با دل مخلصان جای میگیرد. یعنی فرحمند میگوید که با طبع بولیده اگر کلیپتارونا را پیشنهاد کنید با قلب مخلصانش جای میگیرد. در زیر باران بودن فرحمند این طبع بولیدهش بود برای همین طاقت کرد. سلامت باشید. فکر میکنم شاید متن این سرود باشد شاید آهنگ این سرود باشد. اکنون در بعض موارد متن سرود موفق می شود در بعض موارد آهنگ سرود موفق می شود و به دل بیننده جا میاد. در بعض موارد کلیپتاروnaی در هر مورد هر خیل راستی من گفته نمیتونم که چی باعث کشیده گرید است که مثلا این سرود قدر تماشابین خدا پیدا کنه. بگذار تماشابینای ما مخلصای عزیز ما در زیر همین نوار در کامنتاری فکری خود را نویسند. خب تماشابین عزیز شما ما رو این لحظه از یوتیوب کانال یوسف یوتیوب تماشا کردید. این برنامه شباهنگ موسم نو بود. ما درباره کلیپتارونای بورون حرف زدیم و قسم دوم کلیپتارونای بورون رو روزهای نزدیک شما میتونید از یوتیوب کانال پنشر مدیا تماشا کرده باشید و در قسم دوم جهانگیر ظریفوف و یا آن بلاگر نه عقل داری نه تمیز نقش نه آفران هم اما بسیار جالب است. تنها از شما انتظاری و بعد معنی این کلیپتارونا رو شما به خوبی درک میکنید. ما مینداری به پایان خود رو بر استبری مافیا میرسانیم با همکاری برنامه مغازه لباسوی مردانه اصل و اینچنین با مرکز پرودوسری پنشر مدیا و با تمام نفرانی که امروز در این برنامه سهم خود را گذاشتند ما از زمین تا سما منتدار و سپاسگزار هستیم و با فرحمند عزیز که امروز وقتی خود را در این داشته مهمانی برنامه ما بود ما تشکری به پایان میگوییم. فرحمند بسیار از دیدارتان شاد شدیم و امیدوار و باوری دارم یک صحبتی خوبی هم داشتیم. سلامت باشید. در آخر منتداری خود را با کل مخلصان عزیز با کل هواداران خود
миннатдории худо мерасонам ки ҳамеша бо мо ҳастанд ва ба шумо парвиз ҷон ки даъват кардед ба ин як суҳбати гарм гӯем суҳбати хеле ҷолиб. ман миннатдории бепоёни худро ба ҳар яки шумо мерасонам. зиндаву саломат бошед. дӯстони азиз, ба ютуб канали мо обуна шудан ва лайку фикру ақидаҳои худро дар комментария навистанро фаромӯш насозед. ва инчунин мо сипосгузор аз тамоми наворбардорони азизамон бо роҳбарии мирзоҷон ташаккури бепоён мегӯем. ин буд барномаи Шабоханг. тӯли чанд лаҳза бо шумо будем. умедворам як чизи хубе барои шумо омода кардем. боқӣ сарбаланду некном бошед. хайр намегӯем, танҳо то дидори дигар.